дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди спитамен хатти нави истеҳсолӣ фаъолият карда мешавад. ширкатҳои мадад фарм ва бозори вору вориди бозори сайёҳии тоҷикистон гардиданд. сайди моҳӣ манъ аст. профессор ҷаҳон азонов мегӯяд, тарзи нодурусти истеъмоли ғизо дар моҳи шарифи рамазон метавонад оқиби вазнин дошта бошад. дар Москав Владимир Жириновский аз олам даргузашт. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди спитамен васлу насби хатти нави истеҳсолӣ ҷараён дошта, бо ба охир расидани корҳо ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд ва маҳсулот ба кишварҳои Қазоқистону Ӯзбекистон содирот карда мешавад. дар ин бора зимни боздиди раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз корхонаи мазкур иттилоъ дода шуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди спитамен аз калонтарин корхонаҳои саноати ноҳияи Диваштич аст, ки бо тамғаи оҳаки хончӣ маҳсулоти сохтмонӣ истеҳсол мекунад. муассисони корхона бо дар назар дошти 5 солаи рушди саноат эълон шудани солҳои 2022-2026 тасмим гирифтанд, ки фаъолиятро тақвият бахшида хатти навро фаъол созанд. корхона аз соли 2011 инчунин фаъолият дошта, дар соли 2020 ба маблағи зиёда аз 3 миллион сомонӣ ва дар соли 2021 ба маблағи 4 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намудааст. ҳаҷми истеҳсолоти маҳсулот низ дар ҳоли афзоиш буда, агар соли 2020 4000 тонна маҳсулот истеҳсол гардида бошад, ин рақам дар соли 2021 ба 5000 тонна расидааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди спитамен бо истифода аз дастгириҳои давлатӣ фаъолияти хуб дошта истеҳсолот ба таври автоматӣ идора карда шуда сифати маҳсулот дар озмоишгоҳи корхона санҷида мешавад. барои нигаҳдории маҳсулот анбор мавҷуд буда, бо назардошти фаъолият намудани корхона бо ангиштсанг миқдори зарурии ангиштсанг захира карда шудааст. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди спитаменро вазифадор намуд, ки дар баробари беҳтар намудани шароити корӣ ва мақсаднок истифода намудани боигариҳои табиӣ ба масъалаи баланд бардоштани музди меҳнати кормандон минбаъд низ таваҷҷӯҳ равона созанд. ба иттилои шахсони масъул, айни замон кормандони ин корхонаи истеҳсолӣ бо либоси корӣ ва 3 вақт хӯроки гарм таъмин буда, музди маошашон сари вақт пардохт карда мешавад. дар ин бора хадамоти раиси вилояти суғд хабар медиҳад. ду ширкати нави сайёҳӣ мадад фарм ва бозори вору вориди бозори сайёҳии тоҷикистон гардида, ҳамзамон муҳлати амалии иҷозатномаи фаъолияти сайёҳии ширкати сайёҳии Артуҷ тамдид карда шуд. дар ин бора Ҳамид Ховар иттилоъ медиҳад. иҷозатномаҳои фаъолияти сайёҳиро раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳузури иштирокчиёни ҳамоише, ки дар мавзӯи нақши сайёҳӣ дар раванди рушди миллӣ ва ноил шудан ба ҳадафҳои стратегӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, супорид. раиси кумита таваҷҷӯҳи роҳбарони ширкатҳои навро ба масъалаҳои татбиқи босамари имтиёзҳо дар соҳаи сайёҳӣ, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардиданд, таҳияи хатсайрҳои нави сайёҳӣ, таҳия ва нашри зиёди маводи нави иттилоотии тарғиботӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ ва таъмини рақобатпазирии маҳсулоти сайёҳӣ ҷалб намуд. бо мақсади муҳофизат ва нигоҳдории захираҳои моҳиҳои обанборҳои вилоят, фароҳам овардани шароити мусоид ба рафти афзоиши табиӣ ва роҳ надодан ба қонуншиканиҳо дар давраи тухмигузории моҳӣ, тибқи фармоиши раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 марти соли 2022 таҳти рақами 38 ва фармоиши сардори Сарраёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти суғд аз 1 апрели соли 2022 таҳти рақами 22 дар асоси моддаи 9 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист, моддаҳои 8 ва 32 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи олами ҳайвонот, моддаи 6 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи моҳипарварӣ, моҳигирӣ ва ҳифзи захираҳои моҳӣ, инчунин бандҳои 4 ва 17 қоидаҳои моҳидорӣ дар обанборҳои аҳамияти моҳидорӣ доштаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 1 апрел то санаи 1 июни соли 2022 дар давраи тухмигузории моҳиҳо сайди тамоми намудҳои моҳидорӣ манъ карда шудааст. дар ин бора ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд иттилоъ медиҳанд.
дар рӯзҳои аввали моҳи шарифи рамазон ки давомнокии худдорӣ аз хӯрдану нӯшидан тақрибан 14-15 соатро ташкил медиҳад, одамон бояд хӯрокҳои дорои нахи ғизоӣ истеъмол намоянд. дар ин бора доктори илмҳои тиб профессор корманди шоистаи Тоҷикистон Ҷаҳон Азонов ба Амидховар иттилоъ додааст. ба гуфтаи профессор, хӯрок дар моҳи рамазон бояд серғизо ва дорои нахи ғизоӣ бошад. ба маҳсулоти дорои чунин нахҳо гандум, лӯбиё, нахӯд, шалғам, карам, турб, олу, гелос ва ғайра дохил шаванд. шахси рӯзадор ҳангоми хӯрокхӯрӣ бояд ба қадри кофӣ карбогидратҳо, равғанҳо, сафедаҳо ва макроэлементҳо истеъмол кунад. ман ба рӯзадорон тавсия медиҳам ки дар ин рӯзҳо бештар хӯроки моеъ, яъне обдор, суюқ истеъмол карда оби зиёд нӯшанд. об ва хӯрокҳои моеъ барои ба эътидол овардани ҳарорати бадан мусоидат мекунанд. дар вақти гармӣ мо бисёр арақ мекунем ва оби баданамон кам мешавад ки ин барои саломатии инсон хеле хатарнок аст, гуфт Ҷаҳон Азонов. таври мавсуф зикр намуд нафароне ки дар дохили биноҳо фаъолият менамоянд, яъне кормандони идораҳо дар як шабонарӯз тақрибан 1700 килокалория сарф мекунанд ва мувофиқ ба он бояд дар як шабонарӯз 2,5 литр об ва хӯроки моеъ истеъмол намоянд. онҳое ки дар ҷойҳои кушод кор мекунанд, яъне ба меҳнати ҷисмонӣ машғуланд, на камтар аз 3-4 литр моеъ дар як шабонарӯз истеъмол кунанд. тарзи нодурусти истеъмоли хӯрок дар моҳи шарифи рамазон метавонад ба оқибатҳои вазнин бурда расонад. хӯрок бояд эҳтиёткорона омода шавад. зимни суҳбат профессор хотир расон намуд ки бисёр одамон обро нодуруст истифода мебаранд ва бегоҳӣ ҳангоми ифтор пеш аз хӯрок якбора 2-3 литр об менӯшанд. бояд ба таври мӯътадил об нӯшид. дар ҳар ним соат шумо метавонед 300 грамм об ва хӯроки обдор истеъмол намоед. нӯшидани афшура, чойи сабз ва шарбати тару тоза хеле фоиданок аст. истифодаи нӯшокиҳои газдор тавсия дода намешавад. нӯшокии муфидтарин чойи сабз ба ҳисоб меравад. истифодаи равғанҳои растанӣ ва маҳсулоти ширин низ зарур аст, тавсия дод духтур. ба гуфтаи доктори илмҳои тиб, бегоҳи зимни хӯрдани хӯрок саросима шудан лозим нест. бояд ҳатман кам-кам хӯрок хӯрд ва ҳар луқмаро бо диққат хоидан зарур аст. истеъмоли зуд ва аз ҳад зиёди хӯрок ба бадани мо, махсусан ба меъда, таъсири манфӣ мерасонад. сиёсатмадори маъруф Владимир Жириновский дар Москав аз олам даргузашт. дар бораи марги роҳбари ҳизби либерал-демократии Русия ТАСС бо истинод ба раиси Думаи давлатӣ Вячеслав Володин хабар дод. Жириновский 76 сола буда моҳҳои охир дар беморхона қарор дошт. пас аз бемории шадид ва тӯлонӣ Владимир Вольфович Жириновский аз олам даргузашт, гуфт Володин. аввалҳои моҳи феврал сиёсатмадор бар асари сироятёбӣ ба коронавирус дар бемористон бистарӣ гардид ва табибон бемориашро илтиҳоби пневмонияи дутарафа ташхис намуданд. васоити ахбори омма дар бораи ҷараёни манфии саломатии раиси ҳизби либерал-демократии Русия навиштанд дар бораи он ки ӯ ба варами шуш ва осеб дидани узвҳои нафаскашӣ дучор гардидааст. ҳизб ин хабарро рад кард ва итминон дод ки Жириновский оҳиста-оҳиста дар ҳоли беҳбудист. Владимир Вольфович Жириновский санаи 25 апрели соли 1945 дар Алма-Ато таваллуд шудааст. соли 1970 донишкадаи забонҳои шарқӣ назди донишгоҳи давлатии Москав ва сипас шӯъбаи шабонаи факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии Москавро бо дипломи аъло хатм намудааст. аз 31 марти соли 1990 раиси ҳизби либерал-демократии Русия буд. дар ин бора Амидховар иттилоъ медиҳад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор барои имрӯз санаи 7 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. 1 доллари амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 65 дирам. 100 рубли русӣ бошад баробар аст ба 15 сомонию 6 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент абрнок ва каме бориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво аз 14 то 25 дараҷа гарм мешавад. дар назар аст ки тақрибан соатҳои 17 то 20 борон порад. новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо тансиҳатӣ ва таби болидаро хоҳонем. хайр, тансиҳату сарбаланд бошед. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон
огоҳ бош.